дуруд, меҳроб исроилиён ҳастам. дар ин нашр таваҷҷӯҳ намоед ба чанд хабар аз олами трансфери футболбозон ва овозаҳое ки ба ҳақиқат наздиканд. Антуан Гризман дақиқан ба дастаи Барселона гузариш хоҳад кард. Ин трансфер ғайричашмдош бидуни сару садо амалӣ гардид. Футболбози фаронсавӣ бо ду изҳороти худ ояндаашро зери суол бурд. Нахуст тавассути як филм ӯ каталониҳоро ба қавле кидат кард. баъди як сол аз карда пушаймон Антуан Гризман эълон намуд ки шаҳри Мадридро тарк мекунад, аммо Барселона як муддат вонамуд кард ки аз рафтори бозингар ранҷидааст. як қатор футболбозон ҳатто бо роҳбарии пешвои Барселона Лионел Месси гӯё ба ин трансфер зид баромаданд. дар охир бозингари фаронсавӣ наумед шуда изҳор дошт ки шояд фаъолияти худро дар хориҷ аз Испания идома медиҳад. пас аз он ки Барселона аз ӯ рӯ гардонд, Гризман ҷои рафтан надошт ба ҷуз тими миллии Фаронса. ниҳоят дирӯз директори дастаи Атлетико Мигел Анхел Хилмарин иқрор шуд ки Гризман ба Барселона мепайвандад ва ин ҳақиқат ҳанӯз аз моҳи март маълум буд. дар ин бора расман 1 июл иттилоъ медиҳанд ба далели ин ки маҳз дар ин рӯз қимати футболбоз то ба 120 миллион поин оварда мешавад. ин трансфер посухи мусбат ба рақиби оштининопазири Барселона дастаи Реал Мадрид аст ки чанде пеш Эден Азар ва Лука Йовичро ба ҳайати худ ҷалб намуд. бо ин ҳам дастаи шоҳона боз истоданӣ нест. дирӯз дар Мадрид хабар доданд ки ба қимати 48 миллион евро хатти муҳофизаро низ пурзур карданд. дифогари 23-сола Ферлан Менди аз дастаи Лион даъват шудааст. бо як сухан Флорентина Перес, президенти Реал, дастаи дуюми гаразмониро месозад. дар 3 сол ба таври кофӣ сарват андохтааст ки барои харидани беҳтарин бозингарон кифоят хоҳад кард. ҳоло дар Мадрид нимуҳофизатгаре ки мисли Лука Модрич аз ҳамаи ҳунарҳо бархурдор бошад ҷустуҷӯ доранд. тарафдорони даста Кристиан Эриксонро талаб мекунанд, аммо Зидан ба номзадии ҳамватани худ Пол Погба истодагарӣ мекунад. бармегардем ба дастаи Барселона ки боз аз як ҳадафи асосии худ ба эҳтимоли бузург даст кашид. ба муҳофизатгари дастаи Аякс Матис де Ликт дастаи Пари Сен-Жермен як баробар бештар музди маош пешниҳод кардааст, 15 миллион евро дар як сол. қимати трансфер 75 миллион евроро ташкил хоҳад дод. агенти бозингар Мина Райола ҳамин ҳоло дар шаҳри Порис қарор дорад ва интизор меравад ки дар давоми 2 рӯз аз ин муомилот иттилоъ бидиҳанд. ёдовар мешавем ки Райола яке аз дӯстони наздики Леонардо мебошад ки чанд рӯз пеш дар дастаи шаҳри Порис мансаби баландеро ишғол кард. аз сӯи дигар ин овозаҳо метавонад ҳиллаву найранги навбатии Райола бошад ки дар ин кор ӯ ба худ ҳамтон надорад. дар охир Деликт бо музди маоши хуб ва Райола бо ҳаққи хизмати хеле бузург ба дастае мепайвандад ки аз ин ҳама бурд хоҳад кард, махсусан дӯсти беҳтарини ӯ Фрэнки де Йонг. як муомилоти дигар ки ҳамаро ҳайрон кард миёни Ювентус ва Манчестер Сити иттифоқ уфтод. ба иттилои нашрияи мӯътабари Газета дела Спорт ки навиштаҳояш мӯътамад аст, Манчестер Сити бо муҳофизатгари дастаи Ювентус Жоао Кансело ба мувофиқа расидааст. бозингари 25-сола бо 5 миллион евро музди маоши солона қарордод ба имзо мерасонад. бо ин трансфер ҳайати бе ин ҳам хеле пурқувват ба терминатор дастаи дунё табдил хоҳад гашт. ва аммо ба дастаи Ювентус чӣ шудааст ки беҳтарин бозингари худро раҳо мекунад? қаҳрамони ҷовидон дар Италия дақиқан ба пул ниёз надорад. наход Криштиано Роналдо ба ин трансфер ризоят дода бошад, наход ӯ ҳамватани худро дар даста ҳифз кардан нахоҳад. воқеан ҳам ҳоло сиёсати трансфери дастаи Ювентус хеле аҷибу ғариб аст.